дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон дар кӯчаи айнии шаҳри бухтар бинои баландошонаи истиқоматӣ бо маркази хизматрасонии наврӯз ва тарабхонаи замонавӣ ки аз ҷониби соҳибкори маҳаллии муҳиддинзода раҳматчои саодат бунёд гардидааст мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Вобаста ба нақшаи бунёди иншоот дар ошёнаи якуми бино маркази муҳташами савдо ҷойгир буда дар он фурӯши либосҳои мардона бо сифати баланд ки аз давлатҳои хориҷа ворид мегардад ба роҳ монда шудааст. тибқи иттилоъ ин маркази муосири савдо бо пешниҳоди номгӯи зиёди сару либос ва аз лиҳози васеъу барҳаво буданаш дар ҳудуди шаҳри бухтар назир надошта минбаъд дар он бо назардошти талаботи замон хизматрасонии сатҳи баланд ба сокинону меҳмонон пешниҳод карда мешавад. ҳар як метри мураббаи бинои тозабунёд мақсаднок мавриди истифода қарор дошта дар таҳхонаи он тарабхонаи барҳавои замонавӣ бо пешниҳоди хизматрасониҳои миллию аврупоӣ омодаи фаъолият мебошад ки дар он ошпазҳои соҳибтаҷриба бо омода намудани даҳон номгӯи хӯрокҳои лазизи тоҷикиву омехта ба меҳмонон хизмат мерасонанд. ба иттилои соҳибкорони ташаббускор бо мавриди истифода қарор додани маркази савдои наврӯз ва тарабхонаи муосир баробари муҳайё гардидани шароитҳои баланди кору хизматрасонӣ ҳамзамон дар марҳилаи аввал беш аз 30 нафар сокинон бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. имрӯз он шароиту имкониятҳое ки ба мо соҳибкорон сарвари давлат фароҳам оварда аст миннатдории худро баён менамоем. имрӯз мо соҳибкорон дар шаҳри бухтар як маркази тиҷоратӣ ва бинои баландошона сохта ба итмом расондем ки дар он зиёда аз 30 нафар сокинони шаҳри бухтар барои ҷойи кори доимӣ таъмин шудааст. зимни ифтитоҳи ин бинои бисёрқабата соҳибкорон иттилоъ доданд ки сохтмони бинои мазкур соли 2017 оғоз гардида дар он сохтмончони ватанӣ бо истифода аз масолиҳи баландсифат ва техникаҳои муосири соҳа тавонистанд дар муҳлатҳои муайян гардида корҳои сохтмониро бо сатҳу сифати баланди меъморию шаҳрсозӣ ба иттимом расонанд. бинои истиқоматӣ аз таҳхона ва 7 ошёна иборат буда дорои 36 хона 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ мебошад. маҷмӯан ин бинои истиқомативу хизматрасонӣ беш аз 2500 метри мурабба буда намуди зоҳирии он мутобиқ ба талаботи замон ва нақшаи генералии шаҳри бухтар мебошад. дар расми ифтитоҳи иншооти ҷашнӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вилояти хатлон ва шаҳри бухтар иштирок намуда ба сифати корҳои бунёдгардида баҳои баланд доданд ва дар вазъияти муносиб ҳамчун тӯҳфаи пешвои миллат ба 2 оилаи эҳтиёҷдошта хонаҳои истиқоматӣ тақдим намуданд. ман шаҳрванди ноҳияи кушониён азизов исмоил имрӯз мо ин тӯҳфаи беназири ҷаноби олиро ки аз тарафи вай ба мо тақдим карда шуд қабул кардем. мо миннатдории худро ба ҷаноби олӣ мерасонем ки барои мо чунин хонаи наву замонавиро тақдим карданд. мо кӯшиш мекунем ки дар оянда барои пешрафти ҷомеаи худ яъне ватани азизи худамон ҷумҳурии тоҷикистон саҳмгузор бошем. бо шарофати заҳматҳои пешвои миллат ватани мо рӯз то рӯз ободу зебо мегардад. иншоотҳои зебою замонавӣ қомат афрохта истодааст. бинои истиқоматии наврӯз ки бо тарҳи замонавӣ сохта шудааст яке аз онҳо мебошад. ин бино ба ҳусни шаҳри бухтарро боз ҳам зеботар намудааст. мо шаҳрвандони шаҳри бухтар ба соҳибкорони ватанӣ арзу сипос менамоем ки даҳҳо оилаҳо соҳиби хона ва бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. қобили зикр аст ки қомат афрохтани иншооти мазкур ҳамчун як бинои хуштару замонавӣ ба симои зоҳирии маркази вилояти хатлон шаҳри бухтар зебогии дигар замб карда роҳравҳои атрофи он сафолакпӯш ва бо гулу буттаҳои рангоранг оро дода шудааст. қисмати берунаи бино бо тахайюлоти пурэҷози шаҳророён бо истифода аз воситаҳои замонавии равшаннокӣ зинат дода шуда шабонгаҳ низ хеле зебову пурнақш ба муҳити шаҳри бухтар ҷило мебахшад. ман сараввал миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои дастгирии соҳибкорон ва фароҳам овардани имконият ва баланд бардоштани фазои соҳибкорӣ баён менамоям. дар қатори дигар соҳибкорони ватанӣ аз ҷониби соҳибкор муҳиддинзода раҳматчои саодат дар маркази шаҳри бухтар бинои истиқоматии баландошона бо маркази хизматрасониро мавриди истифода қарор додем. ният дорем ки боз дар оянда ба муносибати 30-солагии ҷашни истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон барои гулгулшукуфонии шаҳрамон
саҳми арзандаи худро гузорем. мавриди зикр аст ки дар шаҳри бохтар дар доираи тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохтмони 307 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ки аз ин шумора дар соли 2018 17, дар соли 2019 103 ва аз аввали соли 2020 то имрӯз 76 иншоот сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд.